салом алейкум. Ман ҳам мисли миллионҳо мухлиси ҳабиб дар мусобиқа ба эҳсосот дода шудам ва аз садоям маълум аст, аз шумо бахшиш мепурсам. Албатта баъд аз интизориҳои тӯлонӣ муҳорибаи таърихи Конор ва ҳабиб бо ғолибияти ҳабиб анҷом ёфт. Барои тамоми мухлисони ҳабиб муборакбод мегӯем ва ба мухлисони Конор ҳамдардӣ баён мекунем. Ассаламу алейкум, братья таджики, как вы? Салим, у вас поесть нету. Таджики, салам алейкум. Всем таджикам салам передай. Ассалам алейкум, всем таджикам, самый известный таджик Фарух. Салам алейкум таджикам, это 10-й салам уже, за полчаса. Почему всем таджикам? Салам алейкум, сейчас встретились с братьями из Таджикистана в Нью-Йорке. Очень приятно, Хаджи Мурат, наши братья. От нас всем таджикам салам алейкум. Удачи вам, братья. Вам тоже удачи. Маня? Маня, салам передай Таджикистану. Таджикистан. Всем таджикам скажи. Таджикистану. Тиграм Таджикистана. Полетел баскетбольный пламенный мяч. Таджикистан. Мать с отцом гордятся сыном дорогим, что прославил всю страну и край родной, что ирландца так красиво победил, чтоб не смог поднять тот голову свою. Мать с отцом гордятся сыном дорогим, что прославил всю страну и край родной, что ирландца так красиво победил, чтоб не смог поднять тот голову свою. О Хабиб наш дорогой, ты республики нашей герой. Побеждаешь, покоряешь, Дагестан ты выдвигаешь, твой народ везде всегда с тобой. О Хабиб наш дорогой, ты республики нашей герой. Побеждаешь, покоряешь. салом алейкум. имрӯз тамоми дунё дар мавриди баргузории бои ҳабиб ва Конор Макгрегор ҳарф мезананд. дар вохӯри чанд рӯз пеш дида будам ки дар бадани Макгрегор ба ҳамин монанд шиму костюм буд. ба ҳамин хотир мехоҳам ман инро оташ бизанам, чунки Макгрегор арзандаи тақлид нест. рафторҳояш аз тамоми чаҳорчӯбаи инсоният берунанд. дар вохӯрӣ бо ҳарифаш хеле рафторҳои аблаҳона кард ва аҳсан мегӯям ба ҳабиб, чунки ӯ ғазаби худро фуруд нишон дода тавонист. ман албатта ҷонибдори ҳабиб ҳастам ва мегӯям ки агар дар ана ҳамин сабқати ҷаҳонӣ агар ҳабиб ғолиб биёяд, ман ана ҳамин як автомобиле ки дорам мефурӯшам ва хайр мекунам. ҳабиб ба пеш ва ҳашароти Макгрегор мағлубият. салом алейкум. имрӯз тамоми дунё дар мавриди баргузории бои ҳабиб ва Конор Макгрегор ҳарф мезананд. дар вохӯри чанд рӯз пеш дида будам ки дар бадани Макгрегор ба ҳамин монанд шиму костюм буд. ба ҳамин хотир мехоҳам ман инро оташ бизанам, чунки Макгрегор арзандаи тақлид нест. рафторҳояш аз тамоми чаҳорчӯбаи инсоният берунанд. дар вохӯрӣ бо ҳарифаш хеле рафторҳои аблаҳона кард ва аҳсан мегӯям ба ҳабиб, чунки ӯ ғазаби худро фуруд нишон дода тавонист. ман албатта ҷонибдори ҳабиб ҳастам ва мегӯям ки агар дар ана ҳамин сабқати ҷаҳонӣ агар ҳабиб ғолиб биёяд, ман ана ҳамин як автомобиле ки дорам мефурӯшам ва хайр мекунам. ҳабиб ба пеш ва ҳашароти Макгрегор мағлубият.